вазъияти воқеии панҷшавии бемории сироятии коронавирус ва муборизаи шабонарӯзии табибон ба ин беморӣ нишон дод, ки соли равон барои тамоми кормандони соҳаи тиб, аз ҷумла табибон ва ҳамшираҳои шафқат, соли санҷиши донишу маҳорати касбӣ, ҷасорату матонат ва ҳатто ҷонисорӣ барои наҷоти беморон, яъне ҳамватанон ва давраи баландбардоштани мақому мавқеи табибон дар ҷомеа ба шумор меравад. аксари табибон ва ҳамшираҳои шафқат дар муассисаҳои тиббии кишварамон аз панҷшавӣ бо суръати ин беморӣ наҳаросида онро мисли дигар бемориҳои сироятӣ қабул карданд ва аз рӯзҳои аввал бо ҷасорати том муборизаро оғоз бахшиданд. онҳо шабонарӯзӣ дар ҷойи кори худ истода тамоми қувва, дониш ва таҷрибаашонро сафарбар сохтанд ва ҷони ҳазорон нафар шахсони беморро аз чанголи марг раҳо доданд. воқеан ҳар як касбу пеша ба манзури пешбурди зиндагӣ ва роҳатрасонии инсоният нигаронида шудааст. шуғли табибӣ нисбат ба дигар шуғлҳо афзалият ва бартариятҳои вижее дорад. табибон аз таҳдидҳои бемориҳои сироятӣ наҳаросида баъзан ҷони худро дар хатар мегузоранд ва ба рӯҳу ҷисми нотавони инсони бемор дубора ҷон мебахшанд. олимҷони абдуалим аз зумраи табибоне ҳаст, ки сарфи назар аз ҷавон будан бо дарки амиқи масъулияти пешаи табибӣ ҳамеша ба мардум бо дасту дили пок аҳлона хидмат мерасонад. пеш аз ҳама табиб бояд ки дасти дили пок дошта бошад ва ниятҳои нек дошта бошад ва барои ояндаи миллати ватани худ бояд ки содиқ бошад. ҳамаи ҳамин хислатҳое ки имрӯз мо номбар кардем, худи ҳамин табиб олимҷони абдуалим дорои ҳамин хислатҳо аст ва содиқ аст дар касби худаш. дар шаби рӯзи карантин вақте ки мо якҷо кор мекардем, хоб ҳамчун табиб, ҳамчун шахсе ки ба мардум хизмат мекард, аз дили пок, ниятҳои пок, постоянно бо суханҳои меҳрубонӣ ба беморон сухан мегуфтанд, гап мезаданд. хоб дар он шабу рӯз бисёр мардум дар таҳлука буданд, одамҳо дар ҳаяҷон буданд, не ки бо як суханҳои нек, гуфторҳои хуб мо мардумро аз ин ҳолат мебаровардем. махсусан олимҷони абдуалим бисёр хизмати хуб мекарданд. дар ҳолатҳои вазнин мисол муддати 8 соат кор мекардем, бояд ки аз зона берун бирои дам гирӣ, лекин инро ба худ қабул намедошт. 12 соат, 14 соат вақтҳое мешуд ки шабонарӯз дар онҷа хоб мерафтанд, ба бемороне ки дар ҳолати вазнин гирифтор буданд хизмат мерасонданд. хоб дар ҳамкорӣ мо муддати 4 сол аст якдигарро мешиносем. хоб ҳамчун табиб, ҳамчун инсондӯст мисол барои ин ватани миллат хизмат мекунад. ҳамкоронаш иброз доштанд, ки дар шабу рӯзи гирифторшавии бо шиддати шаҳрвандон ба бемории сироятии коронавируси нави COVID-19 бо ташаббуси олимҷони абдуалим дастаи ихтиёрӣ ташкил дода шуд ва ҳар кадом ба навбат ба беморон шабонарӯзӣ хизмат мерасонидем. аммо ӯ аз тартиботи муайяншуда беморонро зиёд ҳамроҳӣ мекард. ҳамон рӯзҳо мо амиқан дарк кардем, ки олимҷони абдуалим на фақат як табиби ҳалиму кордон, балки як инсони воқеии поквиҷдону бо ҷасорате аст, ки ҳар лаҳза ба халқу ватани худ, ба ҳамдиёрони худ содиқона хидмат мекунад. аз рӯзи аввале ки дар ин беморхона эълон шуд ки мисол беморонро хобонидан дар кор, мо бо ҳамроҳи олимҷони абдуалим ва 10 нафар духтурон табибон аз рӯзи аввал қабулро сар кардем. дар муддати қариб 2 соат зиёда аз 200 нафарро хобонидем. овозае ки дар бораи ҳамин вирус паҳн шудагӣ буд, бисёри одамонро ба таҳлуқа афтод. ин барои табобат бисёр халал мерасонд. дар байни ҳамин беморон фаҳмондадиҳи беҳад нағз мегузашт. ҳамин табибоне ки мисол қабул кардан хобондан беморро, бисёри онҳоро бо сухан табобат мекарданд. баъди фаҳмонда додан бисёри беморон ҳолаташон нағз мешуд. мисол ана боварӣ ба доктор ба табобаташон зиёд мешуд, ки барои мо бисёр кӯмаки нағз мешуд. агарчанде ки мо табобатро беназорат намемондем ва ёро. набояд мо савганди касбии худро фаромӯш кунем, мегӯяд ӯ, балки бо ҷаҳду талошҳои пайваста дар илми тиб навгониҳоро ба вуҷуд оварем ва ба халқу ватан холисонаву содиқона хизмат намоем, то ҳамчун ворисони ибни Сино сазовори эҳтироми мардум шавем. ҳамон шабрӯз кори мо табибонро хоб аз худи ҳам беморӣ маълумот надоштан ё ки ба таҳлука афтоданашон кори моро зиёд менамуданд. мо дар даруни беморхона хоб
аз ҳама намуди таҷҳизотҳо ва дорувориҳое ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешбинӣ карда шуданд бо мо таъмин буданд. Аз ин ҷиҳат тарқисӣ надоштем. Беморон сари вақт доруҳояшонро мегирифтанд. Аммо ба ҳамаи ҳамин беморон пеш аз ҳама на табобати доругӣ лозим буд, ба онҳо низ табобати психологӣ дар кор буд. ва ҳамаи табибони муассисаи мо ки дар ҳамин шабрӯз хизмат намуданд ва савганди хурдаи худ содиқ монданд ва ба беморон ҳамчун агар шахс калонсо бошад падару додару фарзанди худ гуфта муносибат намуданд. хоб ҳамин беморонро хушбахтона ба сиҳат намуда ба хонаашон ҷавоб додем. ӯ гоҳе шитоб мекунад, то дар созмон додани ҷарроҳие таъхир накунад, гоҳе орому хотирҷам аз аҳволи беморони бистарӣ гардида хабар мегирад. тавре ки ҳамкоронаш иброз доштанд, новобаста аз ҷавон будан, Олимҷони Абдуалим мутахассиси кордону болоёқат аст. Муносибат ва муоширати самимию заминияш бо ҳамкасбону корафтодагон боис гашта ки дар байни ҳамкорон ва беморон соҳибэҳтиром аст. вақте ки мисол дар бораи вирус оғозҳои бисёре паҳн шуд, на танҳо беморон балки бисёр беморон духтуронам дар таълуқа афтода буданд. рости гап не ки ба инам нигоҳ накарда вазифаи мо буд, вазифаи аввалиндараҷаи табибон ин буд ки мисол мегирем агар мо набошем кӣ меравад мақсад. барои ҳамин ҳамчун табиб ҳамчун шифокор бояд мо вазифаи аввалиндараҷаи худамонро бояд иҷро кунем. аз ҷумла Олимҷони Абдуалим дар ин ба ягон вай нигоҳ накарда, мисол ки ман ҷавонам ё ки мисол мегирем таҷрибаи надорем, мисол ягон суханҳо дар он нашунида будем. хеле ки аз рӯи тартибу қабули беморон буданд иштирок карданд, яке аз фаъолон буданд, то ҳатто баъзе вақтҳо дар ба ҷои дигар табибоне ки мисол ягон кор вай меафтод, албатта рафта хизмати беморон дар ҷои вай давом медоданд. мавсуф изҳор дошт ки ҳарчанд он шабрӯз хеле мушкил буд ва ҳар замон хавфи сироятёбӣ аз коронавируси COVID-19 ба ҷони табибон низ таҳдид мекард, аммо таваҷҷӯҳу дастгирӣ ва ғамхориҳои доимии роҳбарияти давлату ҳукумат моро водор сохт ки бо тамоми масъулият ба ин бемории сироятӣ мубориза барем ва дар таъмини солимии миллат саҳми бевосита арзишманд гузорем. дар иҷрои ин рисолат ба мо ҳама он дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббие ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар муассисаи давлатии маҷмӯаи тандурустии Истиқлол таъмин шуданд, кӯмаки калон расониданд. маҳз бо истифода аз технологияи муосири тиббӣ тавонистем беморонро сари вақт ва бо сифати баланд ташхису табобат намоем. аз дастгирии ҳамаҷонибаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, ҳукумати шаҳри Душанбе ва Вазорати тандурустии ва иҷтимоии олии ҷумҳурии тоҷикистон доим бархурдор ҳастем. дар муассисаи давлатии маҷмӯаи тандурустии Истиқлол бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қариб ки ҳама дастгоҳҳои замонавие ки имрӯз дар тамоми муассисаҳои бонуфузи дунё истифода бурда мешаванд, дар ин муассисаи мо ҳастанд. аз ҷумла дастгоҳҳои рентгенҳои рақамӣ, томография, маммография, электрокардиограммаҳои муосир, дастгоҳҳои ӯзии 5D, 4D, 3D, хоб инчунин дастгоҳи ангиография ҳастанд. умуман ҳамаи биноҳои мо бо тамоми дастгоҳҳои ташхисӣ, функсионалӣ, ташхисии лабораторӣ ва таъмин шудаанд пурра. маҳз худи ҳамин дастгириҳо ва худи ҳамин дастгоҳҳо буд ки ҳангоми мавҷи аввали бемории коронавирус ки ҳамон шабрӯзҳо бисёр рӯзҳои вазнин буд барои давлату миллат ва худи дастгирии ҳамин ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон буд ки бо ҳамин гуна дастгоҳҳо мо муассисаи моро таъмин намуда буданд, тавонистем ба бемороне ки гирифтори ин беморӣ ҳастанд хизмати саривақтона кунем. чунки ин дастгоҳҳои муосир ба мо имконият медод ки ташхиси пурра гузаронем. қариб ки ҳар рӯз ҳолати бемор иваз мешавад ва барои ҳамин ин гуна дастгоҳҳо ба мо имконият медод ки сари вақт ташхис гузаронем ва равиши табобати беморро иваз намуда хоб беморро сиҳат намуда ба хонаи худ ҷавоб диҳем. мақсад аз таҳияи гузориш дар хусуси фаъолияти табибии Олимҷони Абдуалим ки тавонист ҷавонмардона ба халқу ватани худ дар вазъияти мушкилу пурҳасоси гирифторшавии шаҳрвандон ба бемории сироятии коронавируси навъи COVID-19 бо амри виҷдон ва бо дили поку нияти нек содиқона хидмат намояд, идомаи мантиқии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба соҳаи тандурустӣ ва қадршиносӣ аз заҳмату ҷасорати табибони ватандӯсту инсондӯст мебошад.